ассалому алайкум ҳамватанои азиз, салом ба ҳама мардуми сарбаланди тоҷик. умедворам ҳар яке шумо сеҳат саломат ҳастед. ҳама каса хуш омадед ба канали мо ва бародаро. Дар навори имрӯза бо дарохози зиёде аз подписчиконамон тасмим гирифтем ки як навор фақат Opel караванҳоро ба навор бигирем, аз ҷумла Astra-G караванҳо ва Astra-F караванҳо. шумо бошад дӯстон, мухлисои караванҳо дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. Дастгирии сари шумо чи аст? Дӯстон танҳо лайк мондан аст. хоҳиши зиёде ҳаматон лайкҳоро бизанем, бетараф набошен. шахсоне ки подписия кардагӣ нестен, хоҳишмандам дар канал подписия кунед ва зангулаи каналро пахш кунед. Бародаро, рақамҳои WhatsApp-и мо дар рӯи навор мебурад. агар шумо инчунин машинаҳои фурӯшӣ дошта бошед, пас сурат ва маълумоташро дар WhatsApp-и мо равон кунед ва мо иншоалло дар наворҳои баъдина реклама мекунем. наворро дар конца то охир тамошо кунед, беҳтарин навор шуда иншоалло махқултон мешавад. курси рубл дӯстон дар рӯи экран мебурад ва инак мо наворро сар мекунем. тамошои бо фароғат ба ҳар яке шумо хоҳонем. бародаро, инак наворро сар мекунем, наворро то охир тамошо кунед. ва якум каравани фурӯшимон, каравани прасоя бародаро, яъне FK, соли мошин 1992, объем мотори мошин 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка механика, ранг сиёҳ, кузов универсал. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Тус. нархи мошин 36 000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. начот ҳуҷҷатҳои мошин ягон маълумот қайд кардагӣ нест. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор ҳаст. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. дуюм каравани фурӯшии бародаро, ҳам каравани прасоя, соли мошин 1997, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка механика, ранг коричневӣ, кузов караван. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархи мошин 27 000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 5 моҳ ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. харидор аниқ занг бизанад, маълумоти пурра тариқи телефон. бародаро, рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор ҳаст. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. марҳамат бародарои каравани фурӯшӣ, соли 1995, объем мотори мошин 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка механика, ранг сафед, кузов караван ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 20 000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 3 солиши ховай. сасайни мошин нормал аст, чихеле ки мегӯяд дастурат хутун дидесен сасайни мошина. бародаро, рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор ҳаст. марҳамат занг занед ва маълумоти пурраро дарёфт намоед. бародаро, наворро идома медиҳем. ва чорум каравани фурӯшӣ, соли 1996, объем мотори мошин 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка механика, ранг зелёнӣ, кузов караван. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 23 000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 1 сол ҳуҷҷат, утилизатсия дорад. дӯстон, аз рақамҳои соҳибаш барои маълумоти бештар дар рӯи навор ҳаст. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро дарёфт намоед. дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед. ҳама каса лайкҳоро бизанед, 400-500 лайк кунед. шахсоне ки подписия кардагӣ нестен, хоҳишмандам подписия кунед ва наворро максимала дастгирӣ кунед. мегзарем ба Astra-G караванҳо. ин каравани фурӯшии бародаро Opel Astra-G, соли 98, объем мотори мошин 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка механика, ранг сух, кузов караван. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 55 000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошина моториш прасоя, срочно фурӯхта мешавад. харидор аниқ занг бизанад. дӯстон, аз рақамҳои соҳибашро дар рӯи навор мемонам. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. нагуфтанам бародаро, ки рақамҳои WhatsApp-и мо дар рӯи навор мебурад. агар шумо инчунин мошинаҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед сурат ва маълумоташро дар WhatsApp-и мо равон кунед ва мо дар YouTube, TikTok реклама мекунем. марҳамат бародарои Astra-G каравани фурӯшӣ, соли 2000, объем мотори мошин 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка механика, кузов караван. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 56 000 сомон. соҳибаш бародаро, оиди ҳуҷҷатҳои мошин ягон маълумот қайд кардагӣ нест. рақамҳои соҳибашро дар рӯи навор мондагӣ. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро дарёфт намоед. Бародарои Astra-G каравани фурӯшӣ, соли 2004, объем мотори мошин 1.8, сӯзишвориш бензини хӯли газа дидагӣ нест.
коробка бошад, автомат ина бардоро варианти автомат бари шумо. Пробегаш 675000 км ки раднои пробеги хчай. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Спитаме. Нархи мошин 110000 сомон. Соҳибаш мега аввал нархи мошинро нигоҳ кунед, баъд мақсад занг бизанед. چه که مقصد ماشین چقدر که در صورت دیدین همون خیلی سوالای بیهوده نتین به مسئولیت زنگ نزنید. میگه بنزین خالی خلاص موتور یک گشت автомат ماشین سختی بعد تازه همانجاش ردنای заводской خچای باردارو ماشین چه 100% یگان کار پر نداره، کاندیشنر 100% کار میکنه، پیچکارم کار میکنه، کلیمات کنترل رژیم، موتور 100% یک گشت خبرگاه، داکومنتاش تا 2026 مهلت داره ماه август. диска балоно пачка салон тоза мошин свежа чиқали ки хитон дастуроти десен пробег раднои хичай бардуро нархи мошин 110000 сомон. рақамои соҳибаш дар рӯи навор ҳаст. марҳамат занг занед ва маълумоти яниро дарёфт намоед. ҳаштум каравани фурӯшимон дӯстони азиз, соли 2000 солаи объём мотори мошини 1.6 сӯзишвориш бародаро бензин ва газ, коробка механика, ранг сервиси, кузов караван. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин боша 59000 сомон. соҳибаш мега мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 балон нав, хайрдории конкретӣ занг бизана. нашод ҳуҷҷатҳои мошин ягон маълумот қайд кардагӣ нестай. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор ҳаст. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. خب بارداری ما این ماشین فروشی اوپل استریف کاروان است. سالی ماشین باشه 1994. объем موتور ماشین 1.6 سوزشوریش باشد بنزین خالی، коробка مکانیکا، رنگ سرویسی، کوزوف کاروان. ماشین قرار دارد در شهر پنجاکه. نرخ ماشین 28500 сомон. соҳиби мошин қайд кардагие ки мега мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. дисково прасой хайрдори аниқ занг бизана. сум дар кор срочно ба он хотир мефурӯшемаш. кадом мегира бо ягон сум мега арзонам мекунем. утилизатсия дора, техосмотр надорад. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар тарафҳои панҷакен. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор ҳаст. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро пурсон шавед. دهم каравани фурӯшӣ соли 1993. объем мотори мошин 1.6 сӯзишвориш, ана бензини холӣ, коробка механика, ранг сафед, кузов караван, дисково прастой. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ. нархи мошин 17500 сомон. соҳибаш мега мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷат утилизатсия дора. хайрдории конкретӣ бошад занг бизанед. камтарак муомиларо мекунем ва илтимос карда беҳуда занг назанед. дӯстони аз рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мондагиам. хайрдоро занг занед ва маълумоти пурраро дарёфт намоед. خبرداران نوار ادامه تیم نوار نوک زنونده تا آخر تماشا کنید. انشالله که نوار به هر که شما پسند میاد. برای که زیاده از 13 تا کاروان نوار کردگیم اسرجی و اسرف کاروان را نرخشون هم نرخ‌های دسترس است. همه کسا لایک رو بزنین و دالشی میریم. باردار عزیز، 12ام اسرجی کاروان فروشیمون سالی ماشین 1998. объем мотори мошин 1.6 сӯзишвориш, бензин ва газ, коробка механика, пробег 331000 км, ранг сервиси, кузов караван. мошин қарор дорад дар шаҳри Конибодом. нархи мошин 49000 сомон. соҳибаш қайд кардагие ки мега мошин кузов пеши қафо ҳама чӣ қоидави задагӣ надорад. мотор коробка зур, хадавои камтарак кор дорад. мотор прасои кондитсионер дорад. дӯстон ҳуҷҷатош то 06.02.2026. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор ҳаст. марҳамат занг занед ва маълумоти пурраро дарёфт намоед. این каравани фурӯшимон асраҷи караван аст. соли мошин 1999. объем мотори мошин 1.6 сӯзишвориш бошад, бензин ва газ, коробка механика, пробег 253000 км, ранг хеле сафчӯпакай, кузов караван. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 42000 сомон. соҳибаш мега мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор простой зур, 4 электропакет, техосмотр, утилизатсия дора. балонош нав, газ таблетка. мошин камтарак кор дора мега, камтарак раскаш кор дора. дигар ҷош қоидави мошин дар шаҳри Хуҷанд хисти варза мега қарор дора. савдо дар назди мошин мешавад. ба телефон илтимос карда савдо накунед. дӯстони аз рақамҳои соҳибаша мемонам дар рӯи навор. марҳамат занг занед ва маълумоти бештара аз ходи соҳибаш дарёфт намоед ва қатъияка савдо кунед.
خب برادرای عزیز، به همین نوار امروزه ما به انجام رسید. مثل هر وقت دستگیری کردین ما را فراموش نکنین برادرو. همه کسا لایک را بزنین، در کانال подписаться کنین، زنگوله کانال را پخش کنین که شتابه هر روزه نوارهای ما بخبر شوید. با نفرایی که ما را تا آخر تماشا کردن در کامنتری در اومده 3 تا 5 زل کنین و ما میفهمیم که شما ما را تا آخر تماشا کردید و حتما نداری خود را بیان میکنین. نگفتنمون برادرو که رقمای واتساپ ما در روی نوار میبره. اگر شما این ماشینای فروشی داشته باشید، پسورد و معلوماتش در واتساپ ما رام کنید و ما در یوتیوب تیک تاک رکلام میکنیم. باقی دوستان عزیز در پناه اعلی باشید، نواری نو اجداد کنین. خیر.